салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТГ. Бо хабарҳои ҷадиди даста ва навгониҳо атрофи Барса бармегардем ба рӯи экранҳои шумо. Ҳатман обуна шавед ва то охир наворо тамошо кунед. Мо бошад шурӯъ мекунем. шоми имрӯз рақобати ҳассос дар Ла Лигаи Испания баргузор мешавад. Атлетико бо Барселона ки ҳар ду бо ғалабаҳо ба даври якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфтанд, акнун дар чемпионати дохилӣ ба ҳам меоянд. Ба ақидаи шумо кадоме аз дастаҳо комёб мешавад? Тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозҳои Барселонаро корҳои бузург аз қабили таъини сармураббии ҷадид интизор аст. Инчунин ёфтани бозингарони қавӣ ки арзон ба даст ояд. оиди мураббӣ феълан варианти Ханси Флик бештар ба ҳақиқат наздик мебошад. Баъди вохӯрӣ бо роҳбарияти даста, Флик ба кор омодагӣ мебинад. Ханси бо ёрдамчии Пеп дар Манчестер вохӯрӣ доштааст ва суҳбати онҳо оиди Барселона рафтааст. Ба Флик як оила будани Барселонаро фаҳмониданд ва иловатан огаҳ намуданд ки ба трансферҳои бузург умед бастан нашояд. Ханси инро бояд дарк кунад. даста барои топ трансферҳо пул надошта бошадам, иҷора гирифтанро касе манъ накардааст. Тобистон Жоау Феликс ва Кансело маҳз бо ҳамин роҳ ҷалб шуданд. Акнун каталониҳо барои овардани Олмо аз Red Bull Leipzig кӯшиш хоҳанд кард. ба навиштаи рӯзноманигорон беку шубҳае надорад ки гуфтушунид оиди иҷораи Дани Олмо бо муваффақият амалӣ мешавад. Leipzig он вақт розӣ мешавад ки агар Барселона нуқтаи хариди ҳатмиро дар шартнома дарҷ кунад. Нилнориҳо бошанд варианти дуюм Георгий Судаков аз Шахтёрро доранд. Чанде пеш ӯ бо Шахтёр тамдиди шартнома намуд ва диққати дастаҳои бузург ҳам сӯяш афзуданд. Ливерпул, Ювентус ва Жирона ба ӯ назорат доранд. Ана ба навиштаи Мундо Депортива, Судаков ба гузариш ба Ла Лига ва АПЛ бештар майл дорад. Интихоб мушкил мешавад, чун дар Барселона ва ҳам дар Ливерпул рақобат дар нимаи майдон бе ин ҳам сахт аст. рӯзноманигорон ҳамоно аз хави пурсон мешаванд ки оё дар сурати комёбии даста дар Лигаи Чемпионҳо ӯ дар Барселона боқӣ мемонад ё не. ҷавоби хави ҳам бетағйир намебошад. ёдовар мешавем ки Барселона чанд рӯз қабл Наполиро аз садди роҳаш бардошта, акнун бо ПСЖ дар якчорфинал вомехӯранд. Намедонем то куҷо ин алоқаманд асту нест, вале собиқ бозингари Барселона Иньеста ҳам аз хоҳиши сармураббӣ шуданаш ҳарф зад. ман албатта мехоҳам Барселонаро тамрин диҳам, вале барои ин кор ҳоло барвақт аст. Ман то ҳол фаъолиятамро ҳамчун бозингар идома дода истодам ва литсензияи мураббигиро надорам. аввал инро гирам, баъд мебинем чӣ мешавад, гуфтааст Иньеста. шумо Иньестаро ба симати сармураббии нави даста чӣ хел баҳо медиҳед? Аммо ба назар аз Иньеста дида кандидатураи Ханси Флик бештар фоидаовар мешавад. ана омадани Иньеста бошад, албатта ки интригаи бештар ба бор меорад. ӯ ҳама шароитро дорад. ана то куҷо муваффақ шуданашро вақт нишон хоҳад дод. шоми имрӯз Барселонаро бозии душворе интизор аст. шогирдони хави дар сафар бо Атлетикои сарсахт рӯбарӯ мешаванд. пеш аз бозӣ албатта шуниндани фикру назари мураббиҳо ҷолиб аст ва мебинем ки хави дар пресс-конференсия чиҳо гуфтааст. бозии имрӯза мисли ҳар бозии дигаре барои мо хело зарур мебошад. Атлетико рақиби сахти Лигаи Чемпионҳо мебошад ва инро онҳо чанд рӯз пеш исбот карданд. даста таҳти идораи Симеоне солҳои охир хело рушд кард. вазъи мо хуб аст, вале онҳо низ сатҳи баланди бовариро доранд. муқобили Атлетико бояд ҳунари инфиродии бозингарон истифода шавад. имрӯз Жоау Феликс бояд худро ба таври максималӣ нишон диҳад. дар канори Жоау бошад, дигарон низ бояд барои ғалаба талош кунанд. ба назари шумо натиҷаи бозӣ чӣ хел мешавад? пешгӯии худро дар комментария қайд карда наворои ҷадидро интизор бошед. хайр дӯстон.